ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва касоне ки ҳамин моро гӯш доред, худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. Бар шумо саломатӣ, хонаободӣ бигзор. Тоҷикистони давлати соҳиби истиқлоли мо тинҷу ором бошад ва бар пешвои миллат низ саломатӣ хоҳон ҳастем. имрӯз ба блогерон худо дод. бовар кунед, ҳарче ки хайрият ки ҳамон Гусейн Гасанова кияй чияй рост дига ман намешиносамаш, неки ба ҳамин Тоҷикистон омад. Агар намеомад чӣ, блогерон чикор мекардан намедонам. Рости гап ягон идеяи нав наёфтанд ё ки дигар фаъолияташон набуд. ай вақте ки ҳамо Гусейн Гасанов ба Тоҷикистон ташриф овард, хушомадан мегӯем, барое ки мо мардуми тоҷик мардуми меҳмондӯст ҳастем, мардуми меҳмоннавоз ҳастем. албатта дили мо кушод аст, ҳарчанд давлати мо он қадар давлати бузурге набошад, аммо дили мардуми мо, мардуми давлати Тоҷикистон беҳад як мардуме ҳастем ки дилимон кушод аст. аммо бовар кунед, вақте дохили сомонаҳои иҷтимоӣ мешавем, мавзӯи асосимон ҳамин аст. вақте дохили ҳар кадом сомонаҳои иҷтимоӣ мегардем, Гусейн Гасанов иҷа рафт, уҷа рафт, ин хел кард, у хел кард, ин гапора гуфтааст, ҳама оиди ҳамин мавзӯъҳо рекламаш. ман мегӯм хайрият ки ҳамон шахсият омад да, агар ҳамин намеомад чикор мекарда бошанд. блогерона дига худо дод, эҳе ира бинед, дига ҳар рӯз я навор. бас кунед, ҳамин як бор монден, омад, хуш омад. Гусейн Гасанов авлиё нест ки мақсад мо бигирем ҳар вақт мондан мегирем. шумо як хабари нав монед, як чизе монед ки мардума интерес нишавад. блогерои тоҷик, блогерои азиз, илтимос бас кунед. ва рости гап вақте дохили интернет мешавем, як хабари нав дар бораи Тоҷикистон бишнавем, як хабари хуб бишнавем. чӣ ҳолате ки фақат мо ҳамин Гусейн Гасанова гӯш кунему тамом. ва рости гап Гусейн Гасанова вақте ҳамин дидем ки ба Тоҷикистон омада, баъд фаҳмидем ки ҳамин хел одам дар дунё вуҷуд доштааст. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.